ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародар Суроб дар масъалаи оиладорӣ аз тарафи ҳамин ислом дар масъалае ки зан шавҳар ҳақ доранд ки телефони якдигарро кобанд ё ки киссаша ё ки як чизи дигараша дар ҳамин масъала ислом ба мо чӣ мегӯяд ка Агар дар сурати шубҳа пайдо шудан ё умуман барои оромии қалб аз они ҳамсара шавҳар ҳақ дорад, аммо ҳамсар ҳақ надорад. ҳамсар аз они шавҳараша ҳақ надорад. ягон далел барое ки мо мебинем ҳамаи бисёри оилаҳои ҷавон аз пишти ҳамин телефонҳо ва ҳамин чизҳое ки мисол қатъяк аз гапзади шумо хелу хел баъд ҷудошавиҳо бисёр мешаванд. барои ҳамаи духтарои ёш ҳамчунро ки мисол бисёр аз шуморо гӯш мекунанд, мо ҳам ҳаст дар бисёр шид ки спорид мекунем ки мумкин нест, ай дигар ҷо фаҳмидем мегӯяд чӣ ба мумкин нест, мисол телефони шавҳаратат дидан чӣ ба ҷо мекунем. мисол аслан ҳазрати Алӣ ҳам гуфтанд ки ғайрату риҷали динун ва ғайрату нисаи куфрун. Рашки мардҳо дин аст. яъне мард аз рӯи рашкаш бояд назорат кунад ҳамсарашро вақте ки алал хусус шубҳа пайдо шавад. аммо ғайрату нисаи куфрун, ғайрати нисо, рашки занҳо куфр аст гуфтанд. барои чӣ амири муъминҳо? гуфтанд ки лианнаҳа тухарриму ма аҳаллаллоҳ, чунки рашки занҳо ҳалоли Аллоҳро ҳаром мекунад. аммо мардҳо рашкаш дуруст аст ва мардҳо бар болои занҳо Аллоҳ таоло фазилат додааст. ар-риҷалу қаввамуна ала ан-ниса бима фаддалаллоҳ. Аллоҳ таоло фазл додааст ва мардҳоро боқувват кардааст, занҳоро заиф кардааст ва нафақаи занҳоро бар зиммаи мардҳо додааст ва ҳимояи занҳоро бар зиммаи мардҳо кардааст ва ҳатто либосашон, таомашон ва алал мавлуди лаҳу ризқуҳунна ва кисватуҳунна билмаъруф, ва бар зиммаи падари хонавода либос додани онҳо ва таом додани онҳо, нафақаи онҳо бар зиммаи мард аст. бинобар ин мард дар болои ҳамсараш ҳуқуқи бисёртар дорад ва зан ҳам ҳуқуқ дорад, валекин дар ин замона хеле мушкил шуд. вақте ки воқеан мард агар беаҳамиятӣ кунад, баъд кор аз кор мегузарад. барои ҳамин яъне эҳтиёт кардан лозим, яъне зери назорат гирифтан лозим. вақте ки мебинад ки шуш бепарво ҳаст, шавҳараш рашк надорад, ин алал хусус аз киҳо содир мешад? дар ибтидо баъзе инсонҳо қадри зани худро намедонад. зани беҳтарин дар наздаш ҳаст, вале дар фикри дигар занҳо мешавад. барои чӣ? барои он ки ин зан аз они худаш ҳаст, дигар қадр намекунад. фақат ҷустуҷӯ дар зани дигар ба ин аҳамият намедиҳад, беаҳамиятӣ мекунад. гоҳо баъзе занҳо шайтон васваса мекунад, беақл ҳастанд, баъд ба корҳои нодуруст даст мезанад. сипас ин мард вақте ки аз ин корҳо бохабар мешад, баъд пушаймонию ҷангу ҷидолу талоқу занозанию баъди чанд вақт бо илоҷаш ҳастми, фатвош ҳастми, кофтукову ҷустуҷӯ. бинобар ин яъне беаҳамиятӣ кардан лозим нест. аз ибтидо дар назорат гирифтан накор. сабаби занҳое ки бо дигар мардҳо бо телефонҳо гап задан, аслаш беаҳамиятии шавҳар аст. дар ибтидо беаҳамият буд, баъд вақте ки мебинад ки телефон ҳамеша зайнит аст, ҳамеша машғул аст, шабҳо телефон мебинад ки 2 соат 3 соат машғул ҳаст, баъд кофтукова медарон, баъд мебинад ки кор аз кор гузаштааст, баъд пушаймонӣ суд надорад. бинобар ин аз аввал бояд назорат кунад, чунки онҳо роҳбар ҳастанд. чӣ хел далел лозим аст? роҳбар бояд зери дасташа назорат кунад. масъулун ан раъиятиҳи. ҳар яке шумо дар хонаводатон роҳбар ҳастед ва рӯзи қиёмат масъул ҳастед, пурсида мешед аз боли ҳамсаронату фарзандонатон. ӯ чӣ кор кард? ӯ бо телефон ба куҷо даромад? дар телефон чӣ кор мекунад?
شما پرسیده میشه روز قیامت. چخیل زن از بالای شما پرسیده نمیشه روز قیامت. زنک بله اگر در کاری منکر بیند، زن اگر شوهرش بیند که شوهرش کاری منکر دارد در تلفنش، نهی منکر کند. این مردک از الله تعالی ترس، این گناه است، این وبال است، نصیحت کند، ولی حق ندارد. و روز قیامت پرسیده هم نمیشد که تو تلفن شوهرت رو کافته دیدی، نظارت کردی، از بالاش فعالیت کردی که مقصد گناه میکرد یا نمیکرد. زن پرسیده نمیشد. هر گناهی که دید باید نصیحت کند، اگر نصیحت نکنه گناهکار میشه، لیکن مسئول نیست. اما مرد از بالای زن مسئول است، او باید رشک داشته باشد،